ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини азиз. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 та хона, замин ва квартираҳои фурӯш дорем. бародари азиз, заминҳои арзон ам ҳастанд. Видеонавори моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузорем бародарон ва дар комментариё нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дар кор. Мо дар видеои оянда ба шумо пешниҳод мекунем бародари азиз. Агар шумо ҳамин хел хонаи фурӯшӣ доред, ки мошин, замин, квартира бародари азиз, дар ҳамин номерҳо имо, ватсап ҳаста, метавонед роӣ кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем дӯстон. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 153 сомонӣ. Ай шумо хоҳиш мекунем ки видеонавори моро падилиса кунед. Мо бошад наворо сар мекунем, рафтем. Якум квартираи фурӯшӣ. Якум квартираи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар Қурғон бародари азиз, дар Ламанос. Дар хонага квартираи дар 5 этаж қарор дорад. 56 квадратни метр бародари азиз. Об, свет, ремонт кардагӣ беҳтарина, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон, кухни ҳамаш ҳаст бародари азиз. хона оби гарм таъмина, светам дорад пастияни бародари азиз. кухнира балкон бировардагӣ метавонем ки дар кухни ҳам зиндагӣ, яъне ки 3 комната ҳисоб мехӯрад. Агари хел гирем бародари азиз, нархи ҳамин квартира 210 000 сомона. бо кадоми харидори аниқай бо муомила мешавад, арзонам мешавад дӯстони азиз. ҷош ҷои нақд дар қарибиш 2 садикаи мактаб, бозорам қариб бародари азиз. кадоме ки медонад рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз. кадоме ки агар квартирахар бошед дар Ламанос шаҳри Бохтар метавонед маълумоти пурра ҳамин рақамҳо гирем бародари азиз. марҳамат ногуфтанам оад ки агар шумо ҳамин хел квартира доред, ки хона, замин, квартира, мошин ё ки замин, дар номерои имо ватсап роӣ кунем бародари азиз. мо дар видеои оянда реклама мекунем. бошад наворо давом медиҳем. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. дуюм хонаи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар бародари азиз, дар Қурғон. кадом район ноҳияш аниқ нагуфтиям бародари азиз. 3 сотиқ замина, 4 дар хона кардагӣ тавра, хона детажаи бародари азиз, ремонт кардагӣ, об, свет, ошхона, ҳоҷатхона дорад, калидор, кухни дар даруни хона ҳаст. гирди хона маҳкама бародари азиз. хона барои зиндагӣ кардан тайёр. хабо дигар маълумоти пурраша мегирем дӯстон. нархаш 200 000 сомона. бо кадоми харидори аниқай бародарон метавонед занг занед, дар ҳамин рақамҳо маълумоти пурраша гиред. марҳамат. мегзарем дӯстони азиз ба сеюм замини фурӯшӣ. сеюм замини фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол бародари азиз. 6 сотиқ замини холия барои хона кардан мешавад. хабо дигар маълумотша мегирем бародарон. нархаш 62600 сомона дӯстони азиз. бо кадоми харидори аниқай наличия гуфтага бо арзонам мекунанд. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз. агар харидор бошед ай ҳамин рақамҳо маълумоти бештара метавонед гиред дӯстони азиз. лайкотона дареғ надорем, дар комментариё нависед ки чӣ хел хона, замин дар корай. мо дар видеои оянда дӯстони азиз хонаҳои гуфтагитона кӯшиш мекунем пешкаштон кунем. мегзарем бародарон ба 4 квартираи фурӯшӣ. 4 квартираи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи ёбон бародари азиз. як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад. 40 квадратни метр дӯстони азиз. метавонед ки документагам кунем бародари азиз. об, свет дар инҷа гузарондаги квартира бе ремонт гуфтаги соҳибаш, яъне ки дари асосӣ часпондаги, стяжка кардагӣ, шикатур кардагӣ, рангу бору абоиш мондаги бародари азиз. ва дигар маълумотша мегирем дӯстон. нархаш 150 000 сомона. бо кадоми харидори аниқай наличи дӯстон. биен хонара ай пеш бинем гуфтаги квартира бо савдоам мешавад, арзонам мешавад гуфтаги дӯстони азиз. видеои моро то охираш тамошо кунед дӯстони азиз. як рӯз пас видеои нав бо пешкаштон мекунем. мегзарем ба 5 хонаи фурӯшӣ. 5 хонаи фурӯшӣ бародарони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Шоҳмансур дӯстони азиз, дар қарибиёи шаҳр гуфтаги соҳибаш. дар 5 сотиқ замин 2 дар хона кардагӣ бародарони азиз. хона тайёра, об, светш ҳастай. хона барои зиндагӣ кардан тайёра. дар дарош баня ҳам дора гуфтаги, дар берош ҳоҷатхонаам кардагӣ бародарони азиз. дигар маълумоти пурраша мегирен. нархаш дӯстон 100 000 сомона. бо хай кадоми харидори наличия гуфтаги, бо савдои бародарӣ дора гуфтаги. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз. агар ай ҳамин хел ҷо дар кор бошад метавонед дигар маълумотша гирен. бародарон, агар шумо гуфтесам ки бо хонаи фурӯшӣ доред, ки замин, мошин, квартира,
дар номерои имо ёки ватсап роӣ кунем барда ёки дар мо тамос гирен. мо маслиҳат мекунем дар видеои оянда реклама мекунем хонаҳои фурӯшитона. мегзарем бардони азиз ба шашам квартираи фурӯшӣ. шашам квартираи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пеши институти санъат гуфтага дар қарибишай бардони азиз. як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 30 квадрати метр, об свет дорад бардони азиз. ремонт кардагия хона барои зиндагӣ кардан тайёра оби гарм дорад бардони азиз. дигар маълумоти пураша бардони азиз ҳамин рақам метавонед гирен дӯстони азиз. об светиш ҳам астай. нархаш 308,000 сомонай. кадоми харидорай гуфтага бо арзонам мекунем, муомилаи хубам дорад. рақамошон дар рӯи экрани шумо маълумоти пураша метавонед гирен. мегзарем дӯстони азиз ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. ҳафтум хонаи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Данғара бардони азиз, маҳаллаи Кайнуш дӯстони азиз. 3 сотиқ замин дорад бардони азиз, 3 дар хона кардагия, якта калидори калон дорад, ремонти беҳтарин кардагия, об свети пастияни дора гуфтагия бардони азиз, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом кардагия, хона нав сохта, хона нав кардагия, яъне ки ремонташ беҳтаринай. нархаш 208,000 сомонай. бо кадоми харидори аниқай, бо арзонам мекунем гуфтагия, муомилаи хубам дорад. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз метавонед дигар маълумоти пураша ҳамин рақамҳо гиред. марҳамат. мегзарем бародарон ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. ҳаштум квартираи фурӯшӣ бародарони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, инам дар пойтахт дӯстон, дар Зарафшон пеши таксиҳои Регар бародарони азиз, 4 блок аз тарафи роҳи Калон. духонага квартираи бародарони азиз дар 16 этаж қарор дорад, 64 квадрати метр бародарони азиз. духонага яъне ки 64 квадрат метавонем ки 4 комнатагам кунем ёки 3 комнатагам мешавад ки кунем бардони азиз. дар инҷа об светиш уже гузарондагия, ремонт кардагӣ нест, коробка бардони азиз. хай кадомитон агар ки мехаред хатон ремонтша мекунен. нархаш 150,000 сомонай. бо кадоми харидори аниқай, бо арзонам мекунем гуфтагия. рақамҳои акад дар рӯи экрани шумо метавонед дигар маълумоти пураша гиред. марҳамат. мегзарем дӯстони азиз ба наҳум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ бародарони азиз қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд дӯстони азиз, 13 микрорайона бародарони азиз. 6 сотиқ заминай, гирдаш маҳкамай бародарони азиз. хона документош 100% тайёрай гуфтага, техпаспорт дорад, барои фурӯхтан, барои оформ кардан тайёрай. нархаш 85,000 сомонай бародарони азиз. хай арзон ҳичи гуфтагӣ нест. кадомитон агар харидор бошад метавонед занг занен. ҳами ака беҳтарин маълумоташа хатон гирем дӯстони азиз. шаҳри Хуҷанд, 13 микрорайон, гирди замин, маҳкама, маълумоти бештарша ҳамин рақамҳо гиред. марҳамат. даҳум квартираи фурӯшӣ. даҳум квартираи фурӯшӣ бародарони азиз қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дӯстони азиз. кадом маҳалла, кадом территория шуда аниқ нагуфтиям бародарони азиз. духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 60 квадрати метр дӯстони азиз. метавонед квартира 3 комнатаи 4 комнатагам кадан мешавад. кадоме ки чихеле ки маъқулайша, об светиш проектиш ҳаста, хонара монтаж кардисиян. хона ремонт кардагӣ неста ине ки бародарони азиз. нархаш 196,000 сомон мега. бо хай кадоми харидора гуфтага соҳибуш, бо арзонам мекунем гуфтага дӯстони азиз. рақамошон дар рӯи экрани шумо кадомитон аз шаҳри Ваҳдат хона пурсида барин квартира метавонед маълумоти пураша гиред. дом нав сохтага. марҳамат. маълумот пура ҳамин рақамҳо. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. 11 хонаи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Ёвунай бародарони азиз. хона 8 сотиқ замин дорад, 14 хона кардага. хона хай ремонташ миёнай, об свет дорад, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, оғул, аловхона, дарахтои мевадиҳандам шинондага бародарони азиз дорад. гирди хона маҳкамай, об светаш ҳастай бародарони азиз. нархи хона 92,000 сомонай бародарони азиз. хона бо арзонам мешавад, алишам мешавад, ба ягон мошин кати алишам мешавад ва квартира катиам алиш мешавад. вариантои худтона пешниҳод кунем бародарони азиз. нархаш 92,000 сомонай, бо арзонам мешавад. рақамошон дар рӯи экрани шумо метавонед дигар маълумотша гиред. марҳамат.
мегзарем дӯстони азиз ба 12-ам квартираи фурӯшӣ. 12-ам квартираи фурӯшӣ мо бардорем азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар Қурғонтепа дӯстони азиз дар 14-ам район. Як хонага квартира дар 9 этаж қарор дорад, 44 квадратный метр, об светш дар инҷа ҳастай. Дом нав сохтага, коробка без ремонта, лесиса дорад бардорем азиз. Нархш 140 000 сомонай. бо арзонам мешава гуфтага. Рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз. Кадом агар аз шаҳри Бохтар харидарӣ бошед, маълумоти бештар ша метавонед ки ҳамин рақамҳо гиред дӯстони азиз. ин буд 12 хонаҳои фурӯши мо дӯстони азиз. Агар шумо хона дошта бошед, дар номари имо роӣ кунед. То видеои оянда, худо нигаҳбонтон.